Ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ҳама каса ба канали ма. Имрӯз дӯстони азиз як рӯзе буд ки рӯзи беҳтарин, рӯзи хирсандӣ. Иҷада мо зайнид кардем, як духтарака барои додарам. Ҳамуҷо омадагем, Зайнабҷон як галака гирифта барои аруса диданӣ омада. Иҷада дӯстони азиз мо ҳам ихел зайнид гуфтем, ранги фотия. Фотияи калон нестай, ҳоли фотия бо пешаи туяй. И хел просто зайнидкунӣ буд, чалаандозӣ барои келин омадем. Намихе ба мо ҳамихе дастархони бо нӯшу неъматҳои зебо оростан. дӯстони азиз, як рӯзи фаромӯшнашаванда мебошад ки мо чандин сол интизор будем ин рӯзҳоро. Ба ин рӯз ҳамаи навҷавонона худованд бирасона, ҳамаро хушбахт бигардона. Иншоалло бо туй меша, хурсандиҳо айпеш мешава. Бо қатъӣ мабошен, ҳамаша мебинен. Иншоалло барои шумо ман навор мекунам подписчиком да. Ба ҳамаи шумо разо раҳмати калон. Суханҳои нағз менависем, беҳтарин суханҳо. Видеоро то охира тамошо мекунем. Касе бо мо ҳастай то охири навора. ҳазор раҳмати калон, беҳтарин суханҳо мегӯен, лекин ман комментариёро ҳозир ҷавоб дода натонистаам, аз сабаби ки ман серкори бадам. Медонем ки ман чандтарафа кор мекунам. Вақти ҷавобти ҳозираша наёфтаистам. Иншоалло бекор шудам, ҳамаи ҷавобҳои саволҳои шумо беҷавоб намемонад. И торт аз келин ба мо дода шуда. Вақти омаданда ин торта мода додан. Хай бо расми хуби тоҷикӣ чихелай кулчаи калон, кулчаи майда ва ҳами карсону лаъливу чизомон бисёр буд. Ва ёрам бо ҳамаша хай додагиам. Ман ба ёша сёмка накардам дӯстони азиз. Иш дуюм ҷое ки мо фотия рафтем дӯстони азиз. И фотия як шиноса, як ҳамкори очамай фотиҳашай мо омадем. И дигар рӯзай дӯстони азиз. Гӯё ки ман чандта наворо сёмка карда будам, оста оста партофтаистам, ҳамаша якҷоя кардам, барое ки вақти монтаж наёфтам. ҳамин ҳафта серкори бад шудем. Аз ҳисоби хонаҳо ремонт рафтаиста буд, ремонтам то охира буд нашудай, ҳоли камтараки дига як-ду ҷош мондай. Ҳамаш ки буд шава, бо барои шумо бо дои после карда нишон метиҳам. И хоҳиши чанд подписчикай ремонтое ки ҳозира. Хай ҳар кас па вкуси дили худаш мекуна. Ман ҳамин чене ки хай кардем, ҳамиро барои шумо нишон метиҳам. Инамахел иҷада ози базму бозӣ мешава. Ҳамаша барои шумо ман навор кардагем. То охира ҳамроҳи мо бошед.
Xorazmi. İşte, vay, vay. Şak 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 şakalakıdan, şakalagan balakıdan. Şak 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 şakalakıdan, şakalagan kayrakıdan. Yüzümüz gül oladı, bu şey canım oladı. Bu yüzümüz gül oladı, bu şey canım oladı. Rahman bana musaladır kısım nazgülerden. дӯстони азиз, шуморо ба компанияи Faberlic ба кор даъват мекунам. дар ин номерое ки рӯи экран астаед нависен, ватсап доранд. Танҳо занҳо нависен, ҳам харидорӣ кунен. Кадоме ки кор мекунад, бо скидкаҳои баланд мешавад, ба скидкаи баланд метавонад харидорӣ кунад. Борҳои Faberlic тамоми чиз дорад, дӯстони азиз, ва кор кунед. Кадоме ки мехоҳад ки маоши баланд бигирад, зиндагиша дигаргун кунад ва дар хона нишастай шароити буромадан надорад, ягон ҷо кор кардан, фарзандои майда доранд, метавонед дар ин компания кор кунед. Фақат ба интернет ай дӯстони азиз. номерошон дар рӯи экранай ватсап доранд, ё занг занен, нависен. Регистратсия бесплатная, маълумоти пурраро худшон мефаҳмонанд. ҳамза касам қабул мекунанд, бо нархи арзон барои шумо мефурӯшанд. занг занен, пурсен. Занг задан айб нестай дӯстони азиз. ягон чизе ки мехоҳем бифаҳмем бипурсен, регистратсия кунен, кор кунен, вақти худро ғанимат донен. кор карден маоши баланд мегирен, зиндагитона дигаргун мекунен, бо як беҳбудӣ барои худтон мешавад. ҳеҷ вақт дар дилтон тарс нагирен, ҳамаи корра метавонен, ай дасти ҳама мебиёяд, фақат ҳаракат кунен. раҳмати калон дӯстони азиз. Барои худовон, барои дарбара, ҳа? Омадед. Машавед. Озомадони досиё, азизам, ҷон, ҷон, аз дида хобам мебарад. Az dida xob, аз синато, азизам, ҷон, ҷон, аз шераобам мебарад. Az dida xob, аз синато,
Ya birlikte. Nasıl? Şirin. Neyse o zaman. Nasıl? O da karamel babada. Oye, la gente va a llamar a Berenda urra kadar aksırama. Hadi bakalım falan. Ne madde